Чиза ҳеҷ ройгон нест. Дар дунё ҳеҷ ҳам ту нест. Ҳам ту як bir хотир кавундан гуфтод, яъне не ки ҳеҷ ки нест, ёд рафт. Не, унор бо майда накине. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ман худо хоҳад хеле ки дар сарлавҳаи мавзӯъ мо навистем ки аввалуҳа раҳматун, яке аввали моҳи шарифи Рамазон раҳмат аст, ки Худованд ҳамаро ба раҳматаш гирад, ки авсатуҳа мағфира, миёнаш мағфирати гуноҳҳо ҳаст, ва охируҳа итқун мин аннирон. Охири ин моҳи шарифи Рамазон лекин наҷот ёфтан аз оташи дӯзах аст. Ба ҳамон хотир дар моҳи Рамазон бисёр корҳои хайру савоб кардан даркор. Чӣ қадре ки метавонад ҳар шахс як касе кӯмак кунад, як ҷоро обод кунад, як кораи хайр хулоса аз ӯ боқӣ монад, аге тавба кунад аз гуноҳҳояш, ки тӯли як сол гӯем чӣ хатову норасодиҳое дошт, аз онҳо тавба надумат кунад, то ин ки дар моҳи шарифи Рамазон Худованд гуноҳҳошо бубахшояд. Мана мисли ҳамешагӣ гӯем маҳаллаи мо дар минтақаи якум ноҳияи Мастчоҳ бисёриҳо мепурсанд, ки чӣ гапай дар ин шабӣ. Ана инҷанда деги худоӣ ҳаст. Ҳар шабҳои моҳи Рамазон гӯем ошу ташкил мекунанд, то ин ки хоҳару модару келину дигарҳо як каме ҳам бошад, агар истироҳат кунанд аз ҳамон пухту пазу, омода дар ҳаминҷа ошу бурда хӯранду дуогӯ бошанд. Ана худо хоҳад навак як равған рехтем. Ҳоли баъди равған, баъд аз дудаш баромадан, як каме ҷаззарам омехта мекунем, то ин ки як таъми хуш диҳад ва ҷаззаша мо худамон мехӯрем, то ин ки як қувват шавад. Дар ҳамин то пухтани ош ба дами ҷазза гардем дар ҳамин гирди дег. Масъули ҷазза ҳоҷи Тилло ҳастанд, Иззатулло, ва масъули наводчой Аҷон як хел хизмат ба барои хотири паҳлавон, паҳлавон. Фақат эҳтиёт кунед, ҳами стойки акор нишкинед, ки ҳазортун мекунам ба. Хан Ашуров, Меҳроҷ Заҳуров, салом. Шодмон Остонаев, акои Остонаев, чӣ хел шумо? Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ҳасан Шарифов, алайкум салом. Салом, салом ба кулли бинандаҳои мо. Диёр Ҳофизов, ҳамсинфи азизам, чаро шумо дар истгоҳ наметобед? Нестед ин вақто ё бурафтагӣ бошеде? Дар ҳар ҷое ки бошед, Худованд шуморо нигаҳдор бошаду сарбаландии дунё ва охират насибтон гардонад. Дег Алишер Афғонзода, салому алайкум. Яча бола натарсан, Алишер. Чӣ гапа инҷа? Инҷа маърака. Ба гуфти бародари узбекае ки узбекистоние ки ош кутарма бош. Ош кутарма бош. Сарат ари лаганди ош набардор. Эҳтиёт кунед куркҳои куркам ҳамин сол бирафт. Қувват бек. Ҳоҷи бобо ино нишканед бо. Дар нум азиз дугарам. Даиро ислам инҷа чота. Бобо афасни. Дини пур ёбаш карам, имрӯз боз зераш карам. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Инҷа мурам ту лавал лайк занед ба мегум ту. Гӯяд чандум лайк шумо гузоштед. Акҷан нуно, нуне дори диги. Ҳеч ки охир намонда ҳамун лайка. Мумкин нест. Хан Ахуров. Ако дар номи азиз тумурам. Нав акор омадам бинам эфир кардед гуфтам я даром салом алейкум. Дар ҳаққи акомо дуо кунед дар ҳамин шаҳрҳои мусофирӣ ҳаем. Худованд мусофираи моро дар паноҳи исматаш нигаҳдор шавад. Ба мақсади як ризқи рӯзии зиндагӣ рафтагӣ ҳастанд дар шаҳрҳои мусофират. Ризқи рӯзиҳошон фаровон гардонад. Сумкҳошон пури пул гардонанд, ҳарчи зудтар ба ватан бозшон гардонанд. Дар назди мо ҳам хел гирди дег бишинанд, як роҳат кунанд. Саломат бошед ако. Дар ҳамин ҷа ҳаям ҳоҷӣ падар нигоҳ бинӣ мекунам. Ҳамчин дуои падара гирем. Парвардигор падаратона соҳибони сартон гардонад. Агар беморӣ дошта бошад, Худованд шифои комил оҷил насиб рӯзишон гардонад, ки соҳибони саротон бошанд. Қашқадарёдан саломлар. Гап yo'q. Ина лайка мондам. Ана лайка монда боши ака дуюм ла ҳаққонӣ худат мондагӣ будӣ. И ака ҳамин моҳи шарифи Рамазон мешавад. Имсол сеюм сол аст ки дар ин маҳаллаи мо кӯчаи Париж ба ҳар саҳар саҳари Рамазон ба барои саҳарихӯрӣ рӯзадорҳои ин маҳал ё ҳар касе фаҳмад, чӣ дар бӯстон бошад, чӣ дар дӯстон, ҳаминҷо мебиёд. Худо хоҳад ҳаққша саҳарихӯрӣ як табақ мегир, мебарад дар хона мехӯраду дуои ҷун мекунад. Мехӯраду дуои ҷун мекунад. Ба ҳамин хотир дег деги хайрот, фастабиқул хайрот. Ана мошалло имрӯз мо аввали ҳамин дег сар кардем ки чӣ гуна зерба ки чӣ мерезанд. Аввал рӯғана рехтан тасбит барои хотири дудаш баромадан як кам намак пошидан. Бобои Сидаҳмад пири кор, Худо давлатшон зиёда кунад, ва шогирдшон акои Абдулло як каме дигар стил қатӣ ҳамин дуди рӯғана мебаровардем. Он кас намакоб мекунанд, намакоб қатӣ мерезанд. Шогирди бобо набера ҳамин оша мепазанд. Худо хоҳад. Мана худо хоҳад баъди равғана Дудаш биромад, агар бошад илоҷаш ҷазза. Ҷазза мегӯд, мехӯрӣ, мекунӣ мазза. Мана худо хоҳад 105 нафар шингас карда моро тамошо карсодед. Ҳам мо ту яти лайкҳоро занед, дӯсто. Лайк зеб, ютуб зеби лайк дорад. Лайк бақаб мегӯ ку. Лайкҳоро ҳам занед, акоҷон. Хел бо як хушу хурсандӣ. Не, не, инҷо рафти кор бо беҷаза намоне. Ба хотири то соати 3:30 мо дар сари ҳамин дег истодан бо қуввати ҷазза ва бо қуввати суҳбати дӯстон гӯем ҷаззаро мехӯрем. Худо хоҳад қувват гирифт то вақти пухта нашавад. Ин қарор дорад ҷои дег дар ва ҷамоати Масчо Сомониён. Не ки як чиз ту мегум, де сразу мо ҷаззаро рафти хӯрданаша навор намекунем. حالا هم تو میگه در دیر گشته نزدیکش بیاد میپزه. افیر بخار که افیر تلفن هم پزه گره لغت نیز میدرن افیر وایرون کنه da koçmu. Neyse beraşa. Jone. Dira. ای بچا. 80 کیلو. نانو مازگردم. من موهای سرسته. اکو چی چی. افیر دگجوهای در اینستاگرام دگجو برو. یوتیوب. منوت نه. ايه زين بام بخلو. نه کرکی کاکا دوره شما غرق هم کرکی. مردم مرحمت. بودم بسیار بود نه که ها. بابا جان این روز پاور در بوستان آوردیم. ها اینجا پرام. در کجا قرار دارد؟ زاکیرов Акбар. мо дар Масчоҳ якум участки Сомониён, ақидаи Сомониён. Аму тарафи тарафи участки ду мевем даст чап пой рост бароба. Бине сурх як чилхуна. Ана як гирб дай куну истиги. Чанд кило гӯш партофта? Чанд кило гӯш партофта? 65 кило. Не, не, чанд кило? 5 кило. 18 кило гӯш. Ош афсаха чӣ? Ош афсаха. Ош нафаҳмидам Амирҷон. Я бор дига аз не? Чӣ гапа? Инҷа ош саҳархӯрӣ. Худо дам кудумон кино. Нарзулло салом алейкум. Ва алейкум ассалом Ануш. Ануш Сафаров. Чанд кило биринҷ мепартед? Повар. Повар. Чанд кило биринҷ мепартед? 60 кило. 60 кило. 60 кило биринҷ. Ош сар мехӯрем. Ани ҷазза. Пеш Ялеси яхшимисиz. Пеш аз зарбак ҷазза. این مردک اجازه نمیخوان کسی دعوی نداشته. ازبکی نمیفهمیم. السلام علیکم مچاهی جزه چی؟ بچه ها با قوت انده مقصد با همین بری سلامتی در سلامتی نغزده نزلا. من شکردین شکردین شکردی باشم دیگه. در کجای باشه نباشه الان گبونات باشد. پاور از بوستان ай. Не, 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 поварам дар ҳами участки як. Ассалому алайкум, yaxshimisizlar? Поварга салом. Э, поварга салом. Акоҷон, ҳа, даст бардор боша, хурсанд шо. Гаптон надорим. Ҳозир аз Германия тамошо дорем. Беҳтарин, беҳтарин. Тиллора салом гӯяд аз номи бачаҳои Россия. Тилло аз Россия салом гуфтодиям. Мана, мана, мана. Саломат бошед. Аз номи Тилло ҳам ба шумо салом. Англисӣ нағз нахондем, рости гап. Ассалому алайкум. Ёзонда минат шей. Ва алайкум ассалом, саломат бошед, раҳмат, баракаллоҳ. Повар дастошон дарда набинанд, омин, омин, омин. Мана повар ҳақ шуморам дуо кардам, дастоту дарда набинанд. Ай бачаҳои гуфтӣ ки доим дар хизмат. Мана худи кам тавилдаро омадан кард. Салом аз номи бачаҳои Панҷ. Ва алайкум ассалом, аз номи бачаҳои Масчоҳ ба мардуми Панҷ. Зинда бошедтон, раҳмат, шуморам зинда бошед. Ед марҳамат кунед, кудумотон наздик бошед, соати 3 худо хоҳад ош мекушем. Марҳамат. 187 одам, ба худо, ростан. Зинда бошедтон. Повирака, повирака, қазонга нон солчи. Зинда бошед, ба пеш, огам неста. Шамил ёдгор гӯшти гова гуфте, бале, гӯшти боқа. Тиллора бимегу повар шуда, худо мушур. Чиба лайко маззарошон нест. Салом аз номи масчои дар Лондон. Унсола бачаҳои унсолангӣ не. Ин лондонанга ёд додан дар кор. Чӣ хел он бачаҳои хизмат мекардига дастгирӣ мекунанд. Мегӯ идеал пидеал арскол қати бачаҳо дастгирӣ мекунанд. Не. Соати 3:30. Ҳикмат чӣ хел гӯяд? Картро метарсем, бир бачаҳо инҷа дидед, инҷа вя магазина ҳамин йигитор ҳамаш ҳисоби шумо мезананд, дуотун мекунанд. Унсам англичанам шинохташун. Аввал дӯст хан кунед англисӣ, бачаи Лондон гӯяд, казарма пазарма гӯяд, бовар кунад. Так куҷо кор мекардед? Куҷо кор мекунӣ? Кудум район? Сент? Кент, шаҳри Кентан, сигарет Кент айку. Ҳамун зиндагӣ мекунад. Ин чорабинӣ ва хайрот. Худованд баракат диҳад, раҳмат. Билҷон, бобоҷон, ака иҷа кум давлат? Инҷа мурамтум Масчоҳа. Давлати худмоне, Тоҷикистони азиз. Тоҷикистон ҷону дилам мегӯд ку Ғуломҷон 93. Тоҷикистона. Медистон. Ин ка дар Медистон кор мекардам. Дар Медистон будем. Ҳикмат. Машаллоҳ. Ғолибшо, салом. Алло, бизанед, вай тас бача пас шуд. Бовур чой кабуд дия хобашон набарад. Инка хоб рафта ба омадиги. Бемам ту Мирзоғани Ҳомидов омадан гире. Саати 3:30 ош мекушем. Аммо обои узбекӣ гу намондигия. О, худо кун давлат зиёд. Ҳа. Резма. Мана бобои ин сар як набери диги шунам овардам. Мара машини Санҷар дар хизмат айдия. Бежино Санҷар гуфтия. Ва як хел одамам хел гандахӯр айдия. Ё дар дари зербак мепард, ё дар дари рӯғанаш мепартоду мезанад ранги вайдия қотурма. Барои чӣ? Чӣ гуфт? Акаи Чибок, и ош барои саҳарихӯрия. Касе биёяд ки ҳамин фаҳмад ҳаминҷа оша. Як табақ бурда рафта саҳарихӯрӣ рӯза мегирад. Зокиров Акбар номераи ягон картара монем, як 2000 рубл партаем барои бачаҳои хизмат. 92 сета 1 91 82. 92 сета 1 91 82. DC 345 нафар лайкро занед охи. Пулам нете лайк занед. Шабои нақш мо да мо хат омадем шалпар панотон ба Худо бародар раҳмат. Худованд қабул гардонад хатми рафтагитона. Дар номаи аъмолтон китобат донад ки фардои рӯзи қиёмат дастгири охиратон шавад дар ин амали нек хатми Қуръон, чун Рамазон бо Қуръон зинат дорад. Амирзода Амир. Э, тахас Спитамен, Душанбе Сити, Сбер қабул накардиса. Алифа, Алиф. Алиф ҳа. Ҳамин рақам қатъия да 92 31 91 82. Меҳрубон Бадалов, монда набошен. Раҳмат, дӯсти азизам. Салам, Александр Михайлов. Чӣ хел, яка, созӣ? Лайк занед охи, ҳамин ду бор дар экран занед, лайк меша. Ҳамин акои повар сал метарсам ма. Ҳамин стойкам ду боре зер карсана, қарибе шикана. Бобо. Ту да пой пул доштем. О, нин бобо оваш шошидам, бо имрӯз зераш кардам, пипошун. Ки зераш, шумо зераш кард. Не, охи мен дурӯғгӯяи. Вкусно, респект повару. Спасибо, Тимур Сунатович. Рамазон муборак, бародару. Раҳмат. Тилло оша бине насӯза. Гуфтааст як кас. Заира Усманова, ассалому алейкум, ва алейкум салам. Заира, сестра. Бисмилла. Наша оймомо. Аз куҷои дег мондагием? Акаи Масчо инҷа. Ноҳияи Масчо, ҷамоати Масчо. Ва алейкум салом, Файзиев Ибрагим. Это где Таджикистан? Масчо. Ошми бу ё kapak qaynatyapsizlar? A yo'q, zervaq qilyapmiz. Osh uchun zervaq qilyapmiz. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Va alaykum salom, Odil Xurramov. Salom, Surgut, Тёма. Э, бачаи Сургут ҳам будям. Бачаи вар. Дарди миён ма ҳамонш қапида оварди гидя. Аз Сургут. Нағземе? Ҳа, нағз. Чӣ гапай? Одил Хуррамов, Рамазон муборак, раҳмат. Салам. Амур. Баран есть? Нет. Говядина. Ифторда ош Қирғизистон. Кардес не, сар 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 хӯриба. Мана. Нум канал ту чизе? Эм куҷа? Иштиёту кур. Эм Мана як хело ҳар шаб ду та ду банд, ду банд ам хел ҳезми тут карда мебиёранд, ки ҳамин ош ба лаззат пазад. Мана ду тиненҷ бисёр будааст. Ҳар ки ҳар хел хизмат менад дар инҷа. И сарихӯрӣ ба М нижний пробел. М нижний, значит, англиси кати. Англиси шумо тоҷикӣ зидаи. Ана наби. Ва Русия ёки. Ин одам англиси гуфтам. М нижний зан, сразу ман мебурам. Ана, диди, ин бача душанбе даводам кана ки чи нум ти акун мебурам. О, зераш кунед, ин мадад одам хеле ҳам нахоҳ подписать шумо кунем бача. Рома Кузенстан. Кто им стрим настроил? Дерьмо такое снимает. Это не дерьмо. Для нас это не дерьмо. Для тебя, если это дерьмо, но для нас это нормально. Ана. Зер кардан шумо лайк бепура. Якта меша да я ва. Бисёр намеша. Салом, Ярослав, алейкум салом, ассалому алейкум. Ораз ораза қабул bo'lsin, раҳмат. Спасибо. Ораза. Ман фикр кардам, ораз шинох, ҳарчи накардам, ораз нест. Натарсем. Ача бала. Чиза, чиза. Шу Акрам вай гӯшм кишидиган я. Али Вали, салом аз Тоҷикистон. Алейкум салом. Али Бастор. Самсунг А56. Ҳа, шуд, фаҳмидам, Саъдуллобой. Лунаша оимо чанд градус? Ҳамон кас градуса дидагия? Рамои барнома надоре. Муҳаммад Амонов Меҳровар, салом алейкум. Рамазан. Ва дига ҷоро бутун месӯзона. Вале ва резина симе банда сурати кушода мешавад. Аз Похса салом, BMW Opel, бачаи Похса, зинда бошед. Погода оймо вот 6 градусов. Тепло. В России все работают быстро. У нас тоже таксисты и карьеры в чате. Лунаша оймо оши наҳорми, оши саҳарихӯрӣ. Салам с Казахстана. Привет, Казахстан, алга. Дрян, не пишите, да. Правильно говоришь, Амур. Дрян не надо тут писать. Если тебе не нравится наш язык, наш община, лучше не заходи сюда. Шумо аммасчо, бале, Садуллобой. Рамазон муборак, Москва. Москва, не Сочи. Ассалому алейкум, ҳоҷи Мусо. Фаридун, брат, я лагам ош бумоне мадам. Гам нест, ака сеним дар ҳаминҷа ҳозир шав. Духа мезани, я лагам. Сам ты свинья. Садриддин Низомов, салом аз Фархор. Э бачаи шере нари Фархор, чӣ хел шумо, саломатӣ хуба? Приятного аппетита. Спасибо. Ассалому алейкум, Джонсон Стейтхем. Лунаша, мы в Москве все работают быстро. Что ты имеешь в виду? В Москве все работают быстро. Ассалому алейкум, с Рамаданом вас. И вам. Москвадан салом, Ягуар. Плов. Иногда свиньи заходят и всякие чужду тут пишут. Лучше вам не надо сюда зайти и писать всяких дряных. Если не по твоему вкусу здесь, не заходи. Никита Волков. Салам, что за блюдо? Это плов готовим. Инҷа куҷо Ҷонсон Стетхам? Инҷа Масчо мурамтун. Из Адыгея салам. Алейкум салам. Адыгея. Это где Адыгея? Кавказ? Привет всем кавказцам, адыгейцам. Салам алейкум из Москвы, Андрей Титов. Привет. Доброй ночи. Белгород. Вкусно, да. Ну, закат, ну. Алибастор заблокирован модератором. Не, ну, не ругандо. Ассаламу алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Ва алейкум салом. Роману. Апарма Казыр. Не понял. Иҷада оши наҳораи о барои саҳарихӯрии рӯзадору оши хайрот касе биёяд успеть карда мехӯрад. Мана шефи маҳалли сомоне. Рамазон муборак, одамои махсус. Салом алейкум. Что за блюдо? Инҷа Никита Волков, здесь для плов зирвак делаем. Плов готовим. У нас же пост для завтрашнего сухура, короче, завтракают и пост держит целый день. Это процесс готовки плова зирвак. Да, правильно вы сказали, Абду Малик Мамаджонов. Наша оймо. دعوت کم شد، این دعوت کم شد. ما هم الان نشناسم هیچ خیلی نمیدونم ممکن داشت. Плов зирлак. Ассалому алейкум, Тоҷикистон ба пеш. Мақсад Ахмадбеков. Спасибо. Ассалому алейкум всем, кто поздоровается, и мы также им поздороваемся. Алейкум салам всем, кто пишет ассаламу алейкум. Таджикистан ба пеш, Рамадан муборак бачо. Таджикистан ба пеш. Там из Дагестана. Ой, мумо, ой, ша. Для тех, кто не знает, это процесс готовки плова Таджикистан ба пеш. Это где это? Таджикистан, Масчо. Добра, братья. Хамад. Дурста, о, алҳамдулиллах. بابا مثل داکر بینه بهرام رفتی. Ассалому алейкум, заблокировать кунед ҳаваёра гора. خیر. Гам нест. که میگی بود اخیرون. Диана Ахмедова, пусть Аллах примет ваши молитвы. Мембро хӯрдан, чор та нон хӯрдан, панҷ та нон холитро не дута аксол боши ту. Ҷазара задед, градус баланд. О, ҷаза думбул. جان چیزی جان چیزی. Суннатулло Қудратуллозода, салом алейкум, ай Питер. Ва алейкум салом. Ки рӯза дошт? Ҳамин ҷанги ҳамаш рӯзадоруам. Ҳа, ҳозир вақти рӯза нест. Рӯза дар рӯз мешавад. Рӯза дар рӯз мешавад. Арсиколара Ғолибшоҳ задам. Намун. Аз он бачаи Гарвати. Файзулла Зайдуллаев. Где вы плов варите? Ноблес. В Таджикистане, Масчо. Диана, у нас утром, когда свадьба, готовят плов. Это не свадьба. Сейчас у нас в Рамадане не сватаются. Шимкент. Привет шимкентским парням. Алибек. Айбек. Всех с праздником. Салам алейкум, ин оши куҷоба тайёр карсудид? Рамазан. Инҷа Масчоба. Барои саҳрихӯрӣ. Суннатуллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Бачаи Комсомол, таклиф кунед, фуроем барои ош. 3:30 ба ҳамин ҷо омодан гиред. Когда вот лук золотистым будет, потом немного морковку сюда будем варить, короче. Иштиҳои соф, раҳмат. Ӯзбекистондан салом, биродари азиз, дӯстем. Ва алайкум салом, Абдумалик Мамадҷонов. Худованд хайрутон қабул. Гап нест, ако, Худованд қабул гардонад. Пошел ты, спирит, Сирполис. Короче, это где? Горец, это Москва, Таджикистан. Здравствуйте, когда будет готов? В 3 часа ночи. Приятного аппетита, раҳмат, Рамадан муборак. Борис Кузьмин. Эх, эх, как пловчик захотелось настоящий. Ах, слюнки потекли. Приходи, гостем будешь. Где готовят, я пропустил? В Таджикистане, в Масчо. سبزی کم می‌کنم. سبزی دیگه. Верно пищит, пипец. Конечно, Виктор, приезжай. Гости наш народ, гостеприимный народ. Несмотря ты кто, все равно будем угощать тебя. Бобо, обош чо мекунӣ? А, хорошо. Не, зине, зине. Зине манамтун. Бисмиллах. Давление ҷош мегирад. Оҳа. Салом аз он бачаи Горватия. Хорватия, Горватия куҷа инҷа? Иван Архипов, салом алейкум. Вечером плов ели, отмечали 27 февраля и Рамазан с друзьями из Узбекистана. Приятного аппетита, братья. Спасибо. И сверху изюм. Ҳама бачаи Англия кор кардагиро пурс, номи фермаш Эрдан Винстон буд. Куҷо шуд ва? Бура. Не, ва бача, бура. Ya ne gidiyor? Ассалому алейкум, братья. Артур. Салам алейкум. Ахмад, Ахмад. Салом, бачо из Грозный. Привет. Худованд аз офатҳои замину осмон нигаҳтон бидорад, бародарон. Раҳмат. Дӯсти азизам. Юлия Тимохина, привет из Крыма. Здоровья вам и всем хорошего, приятного аппетита. Спасибо. Э, да ҳамунҷо чиз гапа? Бачаи Англия чиз гапа унҷа? Чиз буд? Ман ҳушам ба гап, чашмом дар кардам, дурун экран як кардам. Чиза? Я одам гап зуд гум шуд. Мы таджики. Александр Попов, мы таджики. Какой? Анна Романова. У вас, у нас все натуральное, мы ничего не добавляем. Если вы в доме готовите, приправы есть для плова, вот его добавите. Я русский, мы все братья. Дмитрий Астраханкин. Тут сейчас у нас здесь курдюк баранина, а мясо говяжье. Не, не помню. Ахмед, бисмилля вам. Спасибо. Ну, друзья, товарищи, Ростов на Дону, ложечку вкуснейший плова. Салам, друзья, мирно, мирного неба. Спасибо. И вам также. Мы за мир. Миру, миру, мир. From Brazil, no. From Tajikistan. Салом, бача из Грозный. И алейка салом, бача Грозный. Салам алейкум, брат аз Хамадани. Алейкум салом, ҳоли шумо хубе, оғо? Тоҷик плов ба пеш, гап нест. Оши рӯғани думба ми? Не, равған пахта, думба дорад ва гӯшти гов дорад. Neyse babali. Ифтар тоже у вас делают, где вы сейчас находитесь? Да, ифтары тоже делают, но здесь не делают. Те, кто ифтар делает, у себя дома делает и своих гостей принимает, не всех. Считанные люди в ифтаре ходят, короче. Если я ифтар делаю, близких, родных, Товары свои угощаю. Худоҷон, хайртон қабул гардон, омин, раҳмат. Привет из Ростов на Дону. Здорово, русские к вам ездят, да? У нас много русских ездят. Вот когда начался война, многие приезжали сюда. Даже есть некоторые тут живут нормально. С праздником, ребята! Спасибо. Мумин Эшонов, салом алейкум, шумо да ба ҷои аз Истаравшан, аз шаҳри Перм, рӯзаҳотон қабул шавад, омин. Гап нест, ако, бачаи Истаравшан аз Перм, саломат бошед. Э, бой нарзбе. Я чё ташкил кунед, на гулу гирифтигия. Оши бомазза ку, а, гам, ава михе. Какой район? Мачинский район. Гужаби. Ловшинник. Мо аз мачои навед о Файзулла Зиядуллаев, Зайдуллаев. А мачои нав. А якум участка. Привет, привет. Вас, малтенцы, масленицы. لا حول ولا قوة إلا بالله. Бобо Мурод Раҳимов, ассалому алайкум, шур накунем бо. Не, Имомалӣ неста. Не, вай гузи қоме, ну худаш мебад бобо. О гузи хуш. Чечня ба пеш. Қори беҳтарин, гап нест. Файзулла Зайдуллаев, гап нест. Ла ҳавла ва ла қуввата илла биллах. Морковь пошла, да, турист. Ба пеш, братья, с праздником, мы из России. Салам, бача, ва алейка салам. Привет, Баку. Всем здоровья и счастья. Ашхаду ан رامس رسول الله أشهد أن Зрением ганды пасида. أشهد أن هو ولي الله، أشهد أن رامس رسول الله. Ассалому алейкум, Аллах қабул болсын, рахмат. Привет, вы где? Мы в Таджикистане. Ифтари у вас тоже проводят? Да, у нас проводят тоже ифтари, но сейчас для сухур. В Грозном били, братья. Ассалому алайкум. Масчук ба пеш. Вау. Шодмон Давлатов, си си, салом алейкум. Музаффар Ашуров говорит привет. Перемешивай. Пригорит. Нет, не горит это. Салом алейкум, аҳли группа мардуми участки аз Австралия. Саломи гарм нишон ба шумо. Э, саломат бошед, бачаи Австралия. Мехӯрам, чойма мебор. Хе, недемарам ту. Лимончой. Муҳаммад Хоҷа, сулфа гум шуд, саломатиё беҳтар шуд. Немонам ту, немемонтам, гап занам. Ки маҷбурам ин лимончой занам. Ибраҳим Раҷаб, ассалому алайкум из Узбекистана. Ва алайкум салом. Э, кия сал пас ки мурмат? Да канали ман жалм мефурод. О, лав лав дора. Лайкор зане бахир. Ман ту махтам қақ диган ки ҳар рӯз ки ташкил карса худо худованд тағриш карса демрам каме на ман рост гап айн чиз хабар надорам. Ҳо, кушодагия. О, барвақт хӯрдигор гап зан, ман ҳол гирифтам. Ҳо, тилло ачқола магазин кушодига, магазин кушода меша, агар я меҳмон қишлоқ тағуса, магазин ту кушодига. Ҳо, ҳаминҷа ба хизмат ба. Чиз гум, об ош лавлав дорад, о балақ балақ касда зарбука. Бо чиз гум? Немурам ту хел дастсафкун бензин кушода не дастсафка надорам. Семечка. Маҳалли поин. Ҳаст, ҳаст, ҳаст. Бобо Мурод Раҳимович, чиз мегӯем рамтун? Ош о лавлав кас, ана лавлавишам нишонтон метиҳам мана. Ё мега ки лаврови лист дора. Не, да ош палав лаврови лист намекунад. Агар мабодо ман нотуғрӣ фаҳмида бошам. Бобо Мурод доставка семечка доранд? Не, надоранд. Аз аҳли мардуми ноҳияи Ғончӣ салом. Рустам Қудратов. Ман гушнаям ака роҳати калон. Худованд шуморо сер гардонад аз таомҳои болаззат. Сорока. Шумо як блогери сол беҳтарин инсон ҳастед, бо Диловар Сафар як интервю нагирифтед. Не, ман дар он уровень нестам. Асал дорад. Не, асалам надорад. Хай ин бо меҳру муҳаббат мепазанд. Хайрота ба маза ин. Добрый вечер, что за город? Здесь кишлак, не город. Таджикистан, Масчо. Як диге мона мега бобо. Як диге мона. Ғолиб шо. Ғолиб шо. Здесь не стройка. Ты, наверное, в городе живешь. У нас кишлак. Кишлак не как город. Это не стройка. Мы прям на улице готовим. Ака Расул Хова. Не, ака Расул неста. Я акай бой Сид Ахмада. Сибирский цирюльник. Привет, что готовите? Плов готовим. Солнце зашло, все пожарят, собрались. Нет, мы готовим, плов готовим. Ассаламу алейкум, хешо сомонион. Как у вас дела? Все хорошо? Вы не в Луганске? Нет. К сожалению, нет. Мы не там. Мы в мирном месте. Таджикистан. Самое мирное место. Ассаламу алейкум, таджик красава. Павел Гавлиев. I'm Израиль Хай. Степан Андреев. Машаллах, Расул таробе хондан. Гап нест. Зирбак тами чуша Санкт-Петербург да омад. Саломат бошед мардуми масҷид. Зинда бошед Рустам Қудратов. Гап нест аку. Марад из Луганска радуется, что не там. Чанд кило биринҷ меандозед? 65 кило. Ош картошка не, зирваки ош палава дӯстон. Зирваки ош палава мана. Бобои дек чанд кило, чанд литра? 65 литра. Литр. Дек. 200 литра, 200 литр. Рамазон муборак. Оҳо, ку як шуда. Раиса салом расонед, опасный, безопасный. Ака 2 моҳ шуд бекорам, 2 моҳ шуд бекор. Парвардигор ҳарчи зудтар кори серпул насиби рӯзитон гардонад. Дар ҳамин шиби Рамазон дар ҳаққи шумо дуо мекунам, ки дар мусофиратҳо будед, Худованд кушоиши кортон тиҳад, ризқи равону тани ҷонтон сеҳат гардонад. Марам Бобомурод. Кияван даст саф гуфт биёд. Ака дар Рамазон, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. چی مینا بس مونیا بسوی. خب بسوی اقران دارم ایگو چی بسوی نیست اینجا. گره بابا گذره. نه چی فرق گشتیم نه چون دم دم ما میوه شاگرد نمیستید که اینجا 30 کس فرم کو آدم همین اخر میمون دوت میکنه هم بلاگر هم در پشت گشتم شما در توی بلاگر. ما اکا استادم گفتن که همه یوتیوب اکو چه آدم باشد با کانی پول ای اکا رفتش تول نگرفتیم ما نه که برفتش کار کردن گرفت که لوبو کسی پول میمون مثلا که نمی باشون غلطم یه همون شاگرده که روشون به روشون نتاخته نمی باتش کمیته نکنه نه غلط نیست که نه وقتی همون خاصل براش هم رو روی میدان میسازی. سیگارت نکشید گو کیرا نگم سیگارت اینجا دودی بیا. Буғи оша мирамтун. Хад дӯсто, саломат, сарбаланд боше. Худо хад, баъди як соат бо худо хад, вақти пухтани ош бо шуморо нишон метиҳем. Нав сигарет кишидеса. Не, дар назар ту кудум метофта инҷа? Ҳамаш здравиён, бачо. Ту спортсмено ана инҷа рамту. Доставки мемори бива. Инка киям рафтан? Доставка семечка. Кивы? Во дастур дек шиш диган семечка чӣ мево? Метунем ту ҳуши ҳуши клиентор ту мегарне ва маҷбур я айфон гирӣ. Они все в телефоне смотрят, как вы снимаете их. Барон домона. Гасан Гасанов. О, ям Гасан Гасанов неста? Гасан Гасанов агамар айфон метя. Бо ҳавай набоша? Не, просто они. Сейчас такое время стало. Все в круге сидят и в свои телефоны смотрят. 120 000 русӣ айфон 17 рафта бошад. Куҷо пул марам ту? Не, иҷо як Бобои Малик, Малик Қосим салом гӯед. Гам нест. Кадом шинохта ка Малик Қосим? Бобои Малик. Малик. Опасный, безопасный. Дам гирем, а? Салом, дам ка ҳушам. ҳа? Ҳамин чанд та? ин суҳбат аку кушода мешавад, меҳмоне на ака наметавонам биром. Рамелҷон Давлатов, ассалом. Аллоҳи меҳрубон хайри кардагиотон баракаш қабул гардонад, гузаштагони ҳаматонро раҳмату мағфират кунад. Омин. Немонам. Немонам. Ин ман худам харидим. Ӯ бача гуфтиги ҳама гум шудан. Рамазони гузашта гуфтан, ки айфон ҳай мекунем, нишонам дода, онҳо ҳама гум шудан, рафтан. Хайли шуда. Уважаемые, а что все ждут? Они до этого времени они все они служили здесь, короче, как говорится, они работали для того, чтобы плов готовился. И все ждут, когда готовится, и чтобы людей раздавали, они раздадут людям. Салом, Аҳмад Хуҷа, ва алайкум салом, Ҷамшед азиз, салом. Салом алейк. И ҳар рӯз шумо ба оши наҳорӣ ми саҳарӣ хӯрӣ, наҳорӣ дига чизе, саҳарӣ хӯрӣ. Пост открывает или праздник? Не, мы открыли пост. Короче, в Рамазане два раза едят. Вот один раз вечером, а второй раз ночью едят, чтобы целый день, чтобы ничего не кушали. Вот мы готовим плов и раздадим, чтобы они кушали и целый день пост держали. Бобои Баҳром гӯяд, айфон то мехаранд, состояниешон хуба, дар нуман мирам илем, дар зубуна тух рафта бошад, ҳамин шаб фаришти омин гузашта бошад, як ҳамин дуоро қабул карда бошад. Ана баракио иксай гапи нағз, гапи нағз диди. Қадрдин неста, бобои Қадрдин оли дар дигар ҷо. Ай ту. Сибирский цирюльник. В ош нужно добавить черничку. Чернива чиз буд? Сиёяк? Нави. Изюм. Не. Қот. Не, ва намуд дигар ҳайва. Ман бисер bir кисели қанд було бутар назайдя. Сиёяк, сиёяка. Нет, мы вместо этого черничку изюм добавим. Желтый изюм. Барбарис, да, правильно говорили, барбарис. А ничего себе, молодцы, Гасан Гасанов. И ош мурамту да ноҳияи Мастчоҳ, ҷамоати Мастчоҳ гузаштуда. Неъматулло Мирзоев, салом алейкум, акоҳо, Худованд хайри кардагитонро ба даргоҳаш қабул кунад. Омин. Шерзод, мани мусофир дур аз диёр, барои дидор ду чашми ман чор. Кай шавад он рӯз шавам раҳсипор ба сӯи диёр, ба дидори ёр. Шумо ба фикрам шоирен. Шоир манаму бародарам мехонад. Ҳа, ки ганди чироқ чироқ мехонад. Ҳами чор байти бародар ман як бор дига мехонам. Бечора мусофир буда, рӯз кор, шаб ба қалама ручка мегирифт ва қалама варақ мегирифти, менависад. Мани мусофир дур аз диёр, барои дидор ду чашми ман чор. Кай шавад он рӯз шавам раҳсипор ба сӯи диёр, ба дидори ёр. Худованд ҳар чӣ зудтар шуморо ба ёр бирасонад. Аллоҳу акбар. Саломаш гӯй аз Россия. Гам нест, шумо салом. Баҳромҷон гӯяд, дар картчун пул гузар, як торт буроранд бачаҳо ба. Худованд давлати ҳоҷи Баҳрома зиёда гардонад. Аллоҳу акбар. Картчун илем ҳар рӯз куни ба кун пул дорад. Ин повуртун бобои тиллоҳаям? Не, ин бобои тиллоҳаям, бобои Сидаҳмад. Мана, Худо давлатшон зиёда кунад. 75 сола еда? Ин поваротон бобо не, ин хондем як бор дигар. Аллоҳ ёр ту бод, хизмати беандоза мекунӣ. Опасный, безопасный. Сейчас у нас время. Юдеево соат ченай? Ровно один. Гасан Гасанов. Ана масъули вар. Чои бобогӣ, тилло, лимончой. Як номер карта доред ми? Ман шумо як пули десерт дорам. Тор мегум ширинӣ бар. Гап незакон 92 3 1 91 82 92 3 1 91 82, Душанбе Сити. Идеал аяла ки бобои тилло. Карт картоя дигар хабар шитед ва ма эфир буром, картара хабар кунам. Не, моли кудум мева гуфта. Ба хай гудохли. Не, да картам парто дагар ба яшм. Кудум оа чиз ки ава буд. Аока. Ин 65 кило ай кай менам бир чанд одама. Се биёд бара. Bir 400-500 нафар. Бир 500 нафар. 92 3 1 91 82. Парвардигор Ҷамшед Азизов, Худо давлати зиёдӣ кунад, чӣ муроду мақсад неке ки дошта бошад, ба муроду мақсад расонад. Партохте. Агар гузашта бошад, ҳар гӯд ман бо эфир мебарам, мебинимш, бо дувора медорам. Бас зари телефон маъмул адо шудааст. Кепкадор. Чӣ кепкадор? А, вай спортсмен нест охи. Ва бехабар омад. Як субут момо. Амде шакам кудума шинохтум. Сигарет чиди буде? Сигарет чиди буде? Ой. Ҳамин гуфт, ки ӯ бача бигӯяд, сигарет накишад. Размитки ғалтиде. Абдуназар Назаров, салом алейкум, Муҳаммадхуҷа, ва алейкум салом. Ҳоҷӣ, хоб нестем марамтун? Инҷа саат 1 шаб. Ё шумо вақт ҳастед, саҳарихӯрӣ. Ошноту дар ҳаминҷа осаққоли ҳами диёр. Бям бям гап ям одам ами афсусам ки нафарта гап. Сид куҷо шуд? Ако 20 минут шуд бурумадаша. Бурав! Бия скутер бурума, бузур ҳай мекунад. Фурум бурав, агар як қатъа кирил хабар кунед, дар куҷо нағалтид бошад. О, Сиҷон. Чӣ мекунем? Мурдам бинёра, ни карта, ни чиз. Не, ако, соат 6:05 дар хабар. Унҷа саҳар шуда ҳа? Мошалло. Пас субҳ бахайр. Бувай Абдунизам. Субҳ бахайр. Тиллора салом гӯед, опасный, безопасный. Гап ҳем бесир либосо хона медарем, бӯи дуд ва ё пиёлоз он та свобод не? Бисмилла. Бараки бувай. Ошно ту салом ту гуфта, худ кам хабар аст. Абдуназар Назаров. Абдуназар, салом. تو وزنی رئیس محله تو شکر جازه خوری. Не. دیدم صبح سیاش سال. Ако. Ҳамин раисе ки мардум сарҷам мешавад. من یو گم نزدیم خود ما یک طرف دشمنا دیده. ما با که شخصای با معرفت فخر میکنیم، اونا دشمنن، این مردمی باید Не, Ворис ҷон, просрочен набуд, намедонам. بابا چی خندیده؟ چی داده؟ ازدواج سردیده مراد به جواب داره انتن برو. یک ساعت 25 minute در فیره. من تا زمان اونجا هم کدوم با دوکر نکشو. یا بار هم بابا بهرام نوار گیرد آوازشون حق توشون نه. اگجایم. بوریس. نشون. چی چی میگه؟ چه میگه؟ بوریس اینو بوریس. نه. کیف کرد این مردا آواز زربک بلق بلق کیف کرد من یا اس گوش کن همین سه سوم هم میگیرم میگیرم سه سوم میگیرم اینم کاری خیر است. نه نه اكو بهرام که دپی آیفون شما میگه قبول سردار. اوه سرویناز درم مردم. ها؟ سرویناز. برادر بیام. لگا اون نام زربا گیا لوچرا کارت من 2 سال پیش میگم در شدگار بودم. همینجا آمده بودم. اکو شورت آش داده بودم. تو سرویناز نه اکو عبدالنظر نظر. و شما پرسیدی. میگه 2 سال پیش کار عبدالنظر میگم من در شدگار بودم 2 سال پیش اومدم شما آش داده. بسکوتر اومده ده؟ من در یادم هی بسکوتر اومده ده در استراک ساده پیش پوبلیک نومده بوده. سروینوز چی؟ چی؟ Худо хоҳад то эфир минбаъдар паноҳтон ба Худо. Бовар кунед, як саат, якним саат шуд эфиромора. Бо Худо хоҳад бо баъдиятам бо мегардем. Просто як ма шинам дар ягон ҷо, ҳамин сари дек чухт истодам, ранги ҳамун вай борин, лектор борин. Шинем тигин интерес инҷа худаш ҷалб мекунад одама. Ба ино хундан намешавад. Мегӯм о шумо доставка дора? Гулам Муҳаммад. Ака салом алейкум, алейкум салом Гул Муҳаммад. Доставка дорад танҳо барои бемору военный часть, больница, ҳамун биви бечороба. Ба мавлони актёр дар куҷо ҳай дар даври наменамуд. Ман бечора вай ин вақто мусо дар декшӯӣ. Баска? Афғонистон ё Тоҷикистон? Аттар пир инҷа Тоҷикистон аст. Оғо. Ако дар карта сулфа кардам диде? Ка? Ҳамун картаи ба алиф ба? Ҳей ҳей. Дуои банд накунед марамтон. Дуои банд накунед. Сулфу сулфаи сарамно. Карт шумо гирин гирин савшин унда ки чӣ мегӯин унда? Хел торт мехӯред, ма пулаша партом хӯред дуо кунед марамтон. Чӣ буне? Саид Раҷабов 92 3 1 91 82 партед, мо худтонмо тоғриш менем. Бо ҳамин нишонтон метем тарзи задани текст карданиша. Идеал, а? Идеал. Торти идеал мезанем мо. Машааллоҳ. Хана сарвиноз, умнордем. 70 сомона, чанд сомона? Ҳо. 2 сомон кам 70 сомон буда. Саид Раҷабов. Шуд аквол ман худо хоҳад мебинамаш. Парвардигор чӣ муроду мақсаде дошта бошед ба муроду мақсад то расонад. Ҳол бинем акаи Саид Раҷабов чӣ кор мекунанд. Худо хоҳад инҷа ташкилшон менад ҳама йигито худо хоҳад мехӯранд дар ҳаққу дуо мекунанд мана. Шербачаҳо. Кадом шаҳри Тоҷикистон ин? Инҷа Мазчоҳ аст, шаҳр нест, қишлоқ аст. Дуо кунед. Бародар дуо кунед, Парвардигор хушбахтии дунё ва охиратро насибтон гардонад. 92 3 1 91 82. Хуб ака Абдуназар ман мебинам. Ман ташкил кунам ин бачаҳо дар ҳақту дуо кунам. Дадаҷон Сарвиноз. Хуш омадед. Фонарик ту дар гиром. Ҳол мунета вал худо хол торт мегзорем баъд ҳам мебуред. Шунидиги ҳол ман ки ҳаминҷа бинам. Акои я идеал буроре. Ҳамин ка бинан та сразу. Парвардигор дар ҳаққи се дарҷа дуо кунед. Ако берасти. Берасти, ако шура. Чой алови дига айди, аммо дуем буту мардум чой тефал мехӯранд, ранги чой алови нест. Ба он хотир уже сеюм чойне ки 6 литр аст ки адо мешавад. Пеши мусафир як дуо, пеши мусафир як дуо кунам, бирим мусофиро дар ҳаққамон. Боисидама. Боисидама, ҳамин мусофиро гуфтанд ки ҳамин ҳоҷи бобо як дуо мо кунам. Фаҳмида ҳоҷи бобо? Дуо мекард. ҳоҷи бобо, ҳамин мусофиро Аллоҳу акбар мана. Худо хоҳад дуои ҳоҷи боборо ҳам гирифте. Омин. Омин. Ҳоли мо давомаш ҳам мебинем ака. Ҳоли соати 3:30 бам мекушем ин оша. Ҳоли бо идеали Саид Хуҷа расидем, бо давоми ин шумор туғр мекунем. Ако шура, WhatsApp чанда? Акои Абдуназар суроғ ту касода. 93 762 91 91 Абдуназар. 93 798 762 91 91. Гирифтеда акои Абдуназар. Хай ман дар WhatsApp ту мепартам. Ҳол ман мебарам дар эфир. Ҳам торти ҳам бачаро биёрам ки бинад ҳаққони торт ҳамин ҷо монда гуфта. Бохад як хумёзӣ мекунем бо вақти биринҷ партаи бам менӣ бобай мекунем. Акои шура, акои шура азоб шунитед ако. Он кас я ду арскол я вай овардан. Бо ду дар дока ол чизе печидга 2 кило. Азоб шунитед. Доки нисибош дар рӯзи дина хӯрдан хӯрдан нас хӯрдан. Қадрдин омад не тол нум да Қадрдин. Қадрдин бификр имрӯз намебиё. Баъд дар шаҳр се рӯзи командировка бурафтига. Е гужора медия. Мо як хумёзӣ кунам ба. Идеал идеал шида ки. Камермун ҳам ору хабар аст маълаша шуд боше. Мумкин. Ҳамун лайко 100 та нашуда, не кисе назида буд, ақл 4 лайк зад ки ҳамин эфир. Чӣ? Ана як бор пораш кардам. Тидрезаш кардам, идеала. Яке аз ман духтур гуфт ҳамон ҷо асалдораш тихӯр гуфт. Ана бисмилла. Ин чӣ хел мебаро? Бо бутун чапа нишава? Ана мошалло. Ин торт аку, торти ҷонона ҳа. Ин дамаш пастае, лекин маззаш ганду дорад. Сер ошава дуо кунем. Равед, бирим очи. Истид ҳеч ки намебиёрта. Бароки овед оғои Саид. Чанд шуд? 99 шуд. 99 та шуд ака як дига. Як лайк дига зине худо хоҳад. Торт бардоштанаш гӯе. Яло мекунед. Ака зарма ҳол даъват ту мепартам рақам чуна. Ҳол ман дар эфир мебарам. Ман мошалло лайко 101 шудам. نه آها هم نسیم نمیده. خیر خدا نگهدار تو افری خدا خواه بعد نیم ساعت من میرم خمرم در ماشین با میبیم با دوم میتیم. سلامت سربلند باشه. و نیتا گفتم مو نگو لیمون چای لیمون چای مو تمام مکو.